Ассалому алейкум, бародар азиз. Бо шумо ман Назар. Шумо дар канали Добри Таҷик. Пеш аз барномаро сар кардам, ба ҳаматон хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед ва моро дастгирӣ кунед. Бародари азиз, шумо медонед ки хабари нохуш тез паҳн мешавад. Рӯзи 3 апрел дар Тоҷикистон, дар ватанамон официально коронавирус ба қайд гирифта шуд. Рости гап рӯзи 29 ба қайд гирифтан ва официально рӯзи 3 бировардан. Якум рӯз зиёдаи 15 нафар касали гирифтори касали коронавирус шуданд ки 10 тои онҳо аз худ ҷамъ мебошанд, 5 аз душанбе. Айни ҳол дар имрӯз рӯзи 3 май айни ҳол зиёда аз 76 нафар гирифтори касали коронавирус аст. Барои ҳамин қадр бародари азиз мехоҳам ба шумо бирасонем ки ба хонаҳо ба падару модарҳо занг зада бугӯем ки эҳтиёт бошанд. Ин ягон чизи паника нест, ин обычный гриппай ки ай масъала шушо мехапа. Барои ҳамин қадр паника накунанд, иншоаллоҳ мегузаронанд, мерава ҳамаша. Як чизи дигарро мехоҳам қайд кунам бародари азиз ки ба касали гирифтори пневмония ки мегӯянд шуш касал аст. Аз аввали соли 2020 то ҳайни замон зиёдаи 95 нафар аз дунё гузаштагиай. Ами ба информация озира ки коронавирус ҳам аз шуш мехапад дар пневмония. Барои ҳамин қадр одамое ки пневмония шушрон касал ҳастанд, илтимос эҳтиёт бошанд. Бародари азиз, дар айни ҳол дар Тоҷикистон ҳамаи больницаҳо пур шудагианд. Аз ҷиҳате ки гирифтори касалиҳои пневмония беҳадди баъд дар больницаҳои имини шаҳри Душанбе бисёр шудагианд, онҳо қабул кардан наметавонанд. Хеле ки ба мо хабар омад ки больницаи якум советский гуфтанд ки мо ягон одамро қабул кардан наметавонем, касе ки гирифтори касали коронавирус ё ин ки пневмония дорад ба шаҳри Исо равон карда шавад. Бародари азиз, дар интернет дар социални сето як сурате ки паҳн шид, якаби дар дуни здания ин қадар койкаҳо буданд, масалан краватҳо мондагиянд, якаби ба гуфтае ки лагер мешид. Хубтараш аниқтараш уҷа ин сурат мо масалан ба ҳамчун футболист ман медонам ҷара ин манежи шаҳри Душанбе мебошад. Барои ҳамин ки уҷада ҳозир рости гап мехостанд журналистҳо бираванд бифаҳманд ки чие дар дурунаш, ҳозираш ба мумкин лагер шава аз ҷияти одамои бораи коронавирус. Ҳозираш ба охраният солдато охранит карданд ки ҳеҷ кара намемонанд бидроянд. Аз рӯзи 27 апрел то 10 май боғчаҳо, мактабҳо, донишгоҳро ҷавоб доданд ки ба карантин эълон карданд ки масалан студентҳо донишгоҳу садикҳо безопасни бошанд. Бо хабар омад ки студентҳо бояд то 12 май за экзаменошон маҳкам кунанд, ба каникули тобистона бироянд як бора. Хичали медонед ки хай пеша ози кайга монда хондана қамисёрам не. Бо медонед ки дар шаҳри Душанбе дар кӯчаҳо, биёбонҳои ҳамаи шаҳри Душанбе дезинфексия рафтеса, ҷое ки одам бисёре ҳамаҷоро дезинфексия кардесанд. Бо хабар омад ки бозорҳои Тоҷикистон ки калон аст, потоки бисёр одам доранд. Аз рӯзи 3 то 10 май, аз рӯзи 3 апрел то 10 май рӯзи санитарӣ эълон карданд ки шумо медонед ки одам бисёри бад мешавад дар бозорҳо. Барои ҳамин қадр барои безопасност вора санитарӣ донанд ки ҳама ҷоро дезинфексия кунанд, бо хела хуб мешавад. Барои ҳамин қадр эҳтиромона хоҳӣ карда мешавад ки эҳтиёт бошед. Ба ҳамин бародаро хабарҳои ватан ба анҷом расид. Мегзарем ба хабарҳои ғарибӣ шаҳри Россия. Бародари чӣ хеле ки медонед шумо дар котельники больницаи клиникаи шифо аст, дар онҷо хизмат кардем барои халқ. Бародари азиз, як бор дига мехоҳам ки миннатдории худро ба компанияи Росмостранс бирасонам ки бародари мо ба мо аввал краватҳоро оварданд, ҳозираш ба мо курпаву нами чӣ бигӯм курпаву пододеяльник ҳамин чизҳоро бо масад оварданд, бо дорувориҳо масалан бисёр чизҳоро беҳадди бад догӯям хеле бародарои тоҷики мо бошем ки хайр кардан барои больница. Дорора гирифтем се коробка нафас мегира. Рамат калон барои хайрхоҳ компания Росмостранс ки ба мо хайра карданд. Ин намедонам чӣ барои коронавирус меомад. Ман ин нефтим ҳасташ. Кадим? Yo, bismillah. Будешь шутку? Не, можешь на майданку. Добре.
компания Космос Транс ба мо оварда расонданд. ба як рӯзига рости гап худам харид кардам, мақсад продуктар гирифтам, рафтам хабаргирӣ. Мақсад одамое ҳастанд ки дар Балинса одамое ҳастанд ки вообще хештабор надоранд, бародаро чӣ хеле шумо медонед, тоҷикои мо ҳастанд ки хештабор надоранд, ҳеч ки хабаргишон намерава. Барои он мо ҳар як тамо бояд ёрдам битем ба одамое ки беморанд, хӯрокворӣ надоранд. Харид мекунам, мебарам худам вақт. Бародар азиз, касе ки шароит дора, масалан сумпум дар кор нестай, як дача мева, ягон авқоча бигирем, ин адресаш дар рӯи экран, бирин бемориҳоро хабар бигиред, натарсен, ягон чизи ягон гузаранда нестай, дар коридор метен мебаранд, дар ҳамон одамое ки надоранд мерасонанд. Хай саҳмихтона бигзорем, беҳад хуб мешава бо. Касе ки шароит дора, чӣ биёра? Радук биёра, инҷа хуб мешавад. Бародарони азиз, ба ҳаматон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки илтимоси зиёд, касе ки худтонро нороҳат ҳис мекунем, бародари азиз, ба ҳамун номрои беморихона наистагия дар поён ҳамонро занг бизанед, аввал уточнид кунед ки шумо мақсад ягон паникада бошен, вохшо мефаҳманд ки чӣ кор кардан дар кор аст. Барои он илтимоси зиёд, ами касе ки мехоҳад агар худтонро вообще нороҳат ҳисоб карден, адресаш мондагия бирен ай пеш мебинандтон. Бисёри одам беҳади баъд бисёр одам занг мезанад, барои он илтимос просто так занг назанед, вақте ки нороҳат бошен баъд занг занед. Мегзарем ба як темаи дига ки мехоҳам ҳамин нашоти нороҳатӣ. Як бародар мо аз ҳисоби паника ғалтидан дар он больница омадай, рости гап як бародарига овардай парт гуфтаяш, чӣ хеле ки ба ман расонданд. Номаш ядом биромад рости гап акара, ҳамонҷо аз як дасаи навора мемонем, хито мебинем ки ҳамон ака худаш мега ки мегӯем ака 100% аймудамизод аз ҳисоби паникада мега ки ман шавига амҷа бестам, мегӯем ход чӣ ба места ака ки каселои вазбиндан азияти ки одамои коронавирус доранд ба я ака нагзарам, мумкин нест эҳо кардан. Эй ака, бита ҷавоб додам, гӯ чӣ ба намерай? Бихтара ака 100% аймуд. Миллиард фоиз дага. Ман медонам хитаки мегӯем амҷа хо медонам ҷон надорӣ худа. Bio kijonia chikra waika bestam. Sira намекунам хияка. Хумара гушкунда инами bestam. Охи ҷои одамои касалия худат мегирӣ. Ина чанд ҷо аҷа. Охи ҷон ҳамунҷа ҷо дорӣ, сонсада ҷон надорӣ? Сонсада ҷон надорӣ? Ана ҳамунҷа бира хок тарҳои ҷон, иҷа беморхона. Чӣ хоб кардани? Барои чӣ? ҷо надорӣ ё хӯрока надорӣ ё чӣ намерасена? Бугӯ ман ёрдам метавонам тага охӣ. Агар нарасам ёрдам метавонам. Агар охӣ иҷа хок кардан ҷои больница, иҷа ҷои беморхона. Ина кума набухтага. Ин чӣ намерасам? Мегумия сусташа. Хозфоизи хатфоизи. Не бахбу хасано. Ҷо казали. Ака бишин мошина, пропс надо показывать, брат? А? Конечно нет. Бародарон азиз, чӣ хеле ки 35 минут қатъи одам гап бизанам, 35 ба худо қасам зиёдтар. Бо як случай дига шуд ки як бародарига 2 рӯз пеш хидмат аз соати 12 шаб рӯзум надод, шахсан хидмат ки телефоном кард, чӣ хеле медонед ки номрои телеграми ман ҳаст, одамо дар писане дар рӯи экран мебарои озиро номрои телеграмай нависта, хидм занг бизадам, илтимос кард ки ба он бародар рай больницаро ёд битаем. Хай ай шаҳри дурдасти амиам Подмоскови омад, худованд ҳама дасти худованди бузург, Аллоҳи бузург ки рӯзиш мақсад кай дар пешамо чиз наистаги боша, мақсад ҳама чи ҳамон мешава. Баъд мехоҳам дар охир ба шумо бирасонам ки бародароне ки ҳамин видеоро мебинен, Муродов Талаб Орифович 1960 аз шаҳри Кӯлоб қишлоқи Ошибка, ҳамин мақсад як қишлоқай. Бародарони азиз, ягон хеш табораш агар пайдо шава, бародармо дар моргай. Илтимос номрои телеграм ина боя бурга дар рӯи экран мебурая, ба ман бироен, ҳамчун бародари мусалмон ман хизмати шумо да мешавам.